این همی طرف تماشا کنین دخترها حاجمش مودا میفهمونم چی گپ ایجاده 1100 1000 сомона материалое ки мебинен ку тамоми намудуш як баробар арзон шид нигоҳ кунед сар мекунем аз анами хел корои дастӣ фасони оригинал ҳамино нархошон 1100 буд ози чанд сом шид 550 сомон шид нигоҳ кунед охи чӣ хушрӯй 550 сомон ҳамагӣ ино чанд боша сетишниёи пардор ёям хушрӯа ина ино 1000 сом будиян ҳозир 500 сомон шудагиян айна боло будагио чи вишифкадоро хушрӯа дидена ина 1100 будиян 550 сомон чи хеле гуфтум як баробар арзон шудагай бо хушхабар медонин дар чи арусаке ки миёя зиёда аз 3 кирта мехараку яктай дигар туҳфа мешава ҳам акция ҳам туҳфа лекин акция 10 рӯз давом мекунад успед кунен ина касе туй дора холои туй дор ростаки инамҷа биёен хоҳен ки қизи 5000-ра дар дини мазор харидорӣ кунену як киртаи дигара туҳфа бигирен рост биёен ҳафтум дарвозаи пажарка 122 магазин марҳамат инам хели дубайский шолкои вишивкадор тамошобино боре ки 1200-1300 сомон буд ҳозир чанд сом шудаги 550 сомон арусако духтарако ишанса аз даст найтиен ина шолкои оригиналай биён харидорӣ кунен нархаш ҳамагӣ 550 сомон шудай баъд медонен ина мудоям навори алоҳида дорум бо метонен ина адаи наворам бинен ина миё 1000 чанд сомай ҳозир 600 шудай 600 сомон шудаги 1200 сомона иҷа бозори корвонаи тарафи пажарка марамат биён ҳафтум дарвоза 122 магазин ино чандан иношам хушрӯ будаяне ки ина духтаро дига чӣ тон мефора киртаи духтари ҳайталӣ ҳамагӣ нархаш 500 сомона ина успед кунен биёен бинен харидорӣ кунен тамоми намуди сетични бархат арманский шолк чизе дар корайтона бовар кунен корои дасти 1000 намудуш инами нуқтаи савдода ҳастай биёен бинен харидорӣ кунен 1600-1700 сомона киртои намхе пардор бори оригинал кори дасти нигоҳ кунен 1600-1800 ам мефурӯхтан ҳозир аксияи грандиозни 10 рӯза доран нархаш 899 сомон шудагай бовар мекунен ина марҳамат арусако духтарако касоне ки барои туй бояд материали фасон бигирен биёен нуқтаи савдо сифаташ гарантияш мисол 100%ай мана марҳамат каседа дар корай хоҳен доставкатон мекунанд хоҳен хитон биёен бозори корвон тарафи пажарка ҳафтум дарвоза 122 магазин айҷа духтаро иҷа медонин материалои 1000 сума 500 сум шудаги бисёри борошонаку як баробар арзон кардаган успед кунен накшодаги чабиненда ичанд пул буд яма мияя ина 899 сомон пардорои фасон ина жемчукои фасон диден чӣ хушрӯай дар ҳақиқат ҳам хушрӯай духтаро боияе нигоҳ кунен 1800 сума мефурӯхтиян як баробар арзон шудай бовар мекунен ина 1500 сомона материалои органзаи кори дастидор пардор ина нигоҳ кунен охи бовар кунен 1500 кам намефурӯхтан ҳозир 10 рӯза аксия рафтестай ҳамагӣ 750 сомон шудаги марама духтарако каседа дар кора чанд расветкаи фасон дора модели новинкаяй ина арусако бисёр материалои необычни хушрӯ мепурсанку инамҷа биёен сетка мегирен вишивкадорои кори дастӣ мегирен чизе дар корайтонаку биёен бисёри материалора қариб як баробар арзон кардагиам бо дидена духтаро арусакое ки мисол 3 либос боло мегиранку ва ёда бо як либоси дига туҳфа мешава бозори корвон тарафи пажарка ҳафтум дарвоза 122 магазин яди магазинои шишагиай мана марҳамат тамоми киртои хушрӯ арзон шид бори оригинал мепурсиден марама духтарако аз акция қафон намонен фақат 10 рӯз давом мекунад акция арусако духтарако биёен инам хеле шилшиладорои оригинале ки 1200 сомон 1300 сомонай ҳозир аксияи 10 рӯза рафтестай нархаш ҳамагӣ 650 сомон шуда 650 сомон шудаги диден духтаро аксияи беҳтарин баи хушхабар тамом нашид духтаро арусаке ки 3 либос боло айҷа харид мекунаку борошон ҳамаш арзон шудаги 3 либос бо зиёдӣ харид карден як киртаи фасони дигаш мода туҳфа метиҳанд доставкаям доранд мисол хоҳен доставкатон мекунанд хоҳен хитон биёен ҳафтум дарвозаи пажарка 122 магазин марҳамат